Халқӣ телефон асос кун. Ҳои, барномаи мо барнома ширу шакара. Ҳои, дар дегаки мо бизбизи чишу ҷигара. Ҳои, барномара Умедҷон кардай ба умед. Ҳои, барномара Умедҷон кардай ба умед. Ҳои, Умедҷони мо тамоман кориш дигара. Шаби ҷузӣ, Умедҷон. Шину, шину бин, бину, шину, шину бин, шину, бину, шину бин, бину, шину, шину бин, шину, бину, бину, шин, шину, шину, шину бин. Офарин, офарин. Ина ҳунармандора бин. Офарин, ака. Гузашта. Офарин. Шикани талаби қурбон. Хоб, дӯстои азиз, як бахш аст инҷо. Мо чанд расмҳои Ҳасани Чилларо гирди ҳам ҷамъ овардем. Шумо бояд медонед, чӣ кор кунед. Чӣ кор кунам? Оз наба чой березем. На, чой бирез. Не, хаш. Як пиёла чой роҳат ба ҷон аст, меҳру вафо пайванди ӯст, ҷамъияти пиру ҷавон аст, соз дар оҳанги ӯст. Ман бо ҳамроҳи бародарам Давлатҷон. Кадом сол? Ман сол шуд, аниқ намедонам, барои он вақто мо рафти сурат кардам, ки дар ҳамин Вақт ман набудам. Ма вақт ёдум набуд, медонам, ками маем. Қошуқ, қошуқ. Ина Ҳасани Сериқош, ина Умедҷон, биги ма ош, акай Султонмурод бардор ош. Қадам зинда бош. Биза бош. Биза бош. Меҷада ман мегӯм, ки ман як 5, 6, 7 сола бошам, мумкине? Шумо маро чӣ қабул мекунед? Вақте сурат мегирам ку, як одам метавонад мезанад, мегӯ, ки Ленин бошанд, мегӯ, сурат мегирем. Ҳар хел одам ҳар хел мешавад, як хел одам озод аст. Ман рафтан сурат мегирем, ма аз суратгар тарсим. Расми навбатӣ, ака, тез тез ҳикоя кунед, дар ҷое ке бо ке шумо чӣ кор мекунед дар ҷа? Иҷа ман дар роли Микштриян, Армиян, Ҳасаниян, Ҳасаниян бо се бародар. Имаюм. Умедиян. Имаюми Насриддине. Насриддинян, Сулаймониян, Сулаймониян, Умедиян, Насриддинян, Сулаймониян. Устод Сангани Мирзоев бо ҳамроҳи яке аз бонуҳои беҳтарини санъати тоҷик, бону Гулчеҳра Содиқова. Ман инҷо ҳастам канори инҳо. Рӯзи консерт аст, инҷо мо бо ҳамроҳи устодон нишастем. Шумо Чӣ гуфта истодан? Не, чӣ гуфта истодан? Не, шумо аҳамият доде, акай Ҳасан гапи воя гӯш кардест. Гӯш ба қимор меган ку. Чӣ гуфта? Не, акай Ҳасан, гул ай куҷо? Гул ай ки гула туфакунӣ оварден гула? Гул як мухлис овар, ҳамун ҷамон хост ё рафта, ки ман пеш ҳамин мухлис гула гирифтум. Мора селфи кунӣ. Акай Ҳасан ҳам хел кӯтоҳе, ки ҳам хел одамои бузург шудаган, акай Ҳасан нагузора. Ай гула Сангали Бояд Мирзоев. Аҳамият ки одамо ман аҳамият надодистия. Ин одам аз одамои дар паҳлӯ шудагӣ фахр мекунад. Қувва гирифтен. Одам Шумо аҳамият дед, пас мешавад. Як фазои чӣ хел зебо аст, суҳбати Сангали Мирзоев бо модари азиз. А? Гулчеҳра Содиқова. Атрофи Як ками одам чӣ мекунад онҷо? Оҳо. Ба ман оре. Иҷа Ин каду. Ин расм аз аз сабти навори клипфилми «Имтиҳон» аст. Мо вақте имтиҳон мегирифтем, Абдулло Бучхан бо тахаллуси Каду, Мугамо бо Илҳомҷони Шудӣ. Шодӣ, Ҳасани Числа, Саъдиҷон, ин дӯстмуроди Донжуан, ван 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 ван. Ин кадом филм? Ин аз филми «Терминатор» дар хоби ман даромад. Беҳтарин расм ман ҳамин расм аст, фикр мекунам. Ин расм 103 солагии шодравон. Бонуи санъати тоҷик, модари азизи ҳамаи мо шумо, ки бисёр нақшҳои модарро бисёр хуб бозӣ мекунанд, Мушаррафабону Қосимова ҳастанд. Рӯзи рӯҳашон шод бошад, рӯзи зодрӯзашон рафта бо ҳамроҳи муаллима Сабоат Қосимова. Ин ман ҳамроҳи писарам Ризвонҷон дар роҳи кӯдакӣ, ки мо бурукаи шодмо дода буд, ҳама чангои кӯчара гиса ҳамроҳ мебудем, то ин ки духтаро аз кашанд. Як муди дига буд, ки лаби почаро дар дарун, яъне дар ҷуро. Копия, копия актёре, ки кинои вай бозӣ карда, пианист. Копия, копия. Ҳамин бозӣ кардагия. Пианист. Пианист. Пианист, на? Пианист. Баъд пианист и вратарист. Приколист, приколист. Баъд пианист и приколист. Рақами 20 мақсад чист? Ҳоли ист, давом шудӣ. Иҷа куҷо? Ино киян, ака? Ё даврои мактаби миёна мо мехондем, мактаби, давраи мактаби миёна. Ҳамсинфон. Ин кас ман он вақто ки Митхун Чакраборти дӯст медоштам, барои ҳамон он вақт ман Митхун Чакраборти мекардам, амтақ бачам. Хоб, рӯҳашон шод бошад, устод Фаррух Қосим. Рӯҳашон шод бошад. Муаллима Сабоат Қосимова. Рустамҷон Воҳидов, Саодат Азизова. Саодат Азизова. Хоб, бо ки аст? Боз инҷа ана ин нафар ки аст? Мавлона биби Наҷмиддинова. Мавлона Наҷмиддинова. Ин кас Некрӯзҷон. Некрӯзҷон, хоб. Белжик, Белгия, маркази Белгия сафари ҳунарӣ доштем. Баъд аз Ҳолланд, аз Голландия омадан, мо инҷа акс гирифтем. Белгия, Белжик. Инҷа мо ёди аз раҳмати Ансамбл на всякий случай. Да, ёд аз устод Караматулло Қурбон кардем. Мо ҳамҷа суруди «Санги мазорам, о санги мазорам, Умедҷони Султон, ҳаматона дӯст медорам, коргардонам, режиссёрам, актёрам», мегӯем, ки дилро ба дил раҳест дар ин гунбади сипер, аз рӯи кина кинаву аз рӯи меҳр меҳр. Агар меҳр набошад, мо онҷа сарҷамъ намешавем. Мо ки меҳр доштем ба ҳамдигар ва дар назди Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ҳамин аксро бо Нуруллои суратгир, биё моро сурат гир, гуфто. Иди каса ман намешиносам. Аки ба қавли Ташриф Халилов, ситора ситораро намешиносад. Звёздный болезнь. Ё киян, ё дӯстои шумоан, ё киян, ман нашинохтем ё. Мо баъди филми устод Сироҷиддин Фозилов сари як миз нишастему, қаҳва нӯшидем ва ин ҳолат ва ин Ё меҳмони Тоҷикистон дар Ё меҳмони Тоҷикистон, ё Тоҷикистон омадан. Ман рафтам, яка сурат гирам. О, устод Мири Мафтун, хона язамаза, нунои духтар ба маза, духтар тамо мебарем, э Мафтун, қанта биза. Дар вақти барнома ма аз шумо хоҳиш кунед, аз ягон оҳангои Мири Мафтун як тахона мехонед. Мехонед, а? Рафтем. Хоб, стоп, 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 гардонед. Ки аст ами? Джет Ли, не? Ин футболисти сборной Япония. Хоб, бо дар куҷо бозӣ мекунад? Дар як дастаи машҳури дунё бозӣ мекунад. Дар ситораи ҳоло ситора нест, не ки дар оянда метавонад. Серия А ё Премьер-лига дар Англия, ё Серия А Италияда. На. Ҳасани Чила гӯянд, ки аст? Айни ҳол дар Малорка бозӣ мекунанд ин кас. Малорка, Испания. Да. Аз Япония ҳастанд. Пеш аз оне ки дар Малорка бозӣ мекарданд, аввал дар Барселона бозӣ карданд, баъд Реал Мадрид ин касро ҳамчун муваққатӣ қабул карданд. Баъд аз Реал Мадрид ҳозир Малорка бозӣ мекунанд. Ин кас 17 сола ҳастанд, лекин бо ҳунармандои машҳури Шумо вай шинохта ё вай шумо шинохт? Ин кас маро шинохтанд. Кубо Ҳубо шинохт. Кубо Кодроро шинохт. Кубо Ҳубо шинохт. Куборо шинохт. Хоб, тамом. Ташаккури зиёд. Як суруд мехонед, баъд расмои шумо тамошо мекунед. Мешавад. Ба чӣ суруд? Гуфтем, ки Мири Мафтун гуфтем. Дилам тангу, дилам тангу, дилам танг, намедонам ки рангоям шуда. Ҳама мегӯянд, ки сармои замин, ай вой вой, худам донам, ки ишқи нозанин, ай. Сармои замина, вой вой, худам донам ки ишқи нозанина. Қади пасти тара девол паноҳ кард, кадом зори мара аз ту ҷудо кард, кадом зорим кадом хонда харобе, вой вой, мара муҳтоҷи дидори шумо кард, мара муҳтоҷи дидори шумо кард. Ана ки мегузарем ба қисми расмҳо. Аҳа, сар мешавад. Ба фикрам барои хизмат ҳеч кам шояд. Не, давраи хизмат ман давраи хизмат. Бар маҳаллияк дар баҳри Нора хизмат кардам. Медонед, ба қули Суфён мутақаддим ба деҳаи Шаҳтут дилгашта меомадем. Чанд солаи? Дар синфи ҳаштӣ аст. Дар мактаб, дар вақте ки дар мактаб, дар давраи хондани мо як суратгир агар меомад, дар бораи суратгир ҷанг мешуд, суратгирро қариби дарё намекардем. Барои суратгир мактаб меомад. Мактаб меомад. Ту либосҳои мактабӣ кати мерафтӣ. Ман либосҳои мактабӣ. Суратгир омад, айста суратгир омад, давида када хона рафтӣ, либосҳоя пӯшидӣ, суратгир омадӣ. Шумо хато. Ана ҳамонҷода меоварданд либосҳоро. Ва аз суратгир меоварданд, ҳар либос меоварданд. Чӣ суратгир? Акай Убай ноша кард. Ҳозир ман ба ҳамин сурат фахр мекардам, ва дигар ки ман хизмати мария хизмат кардам. Либосҳо барои баҳрнавардо, баҳрнавардо. Қафо киштия? Қафо вақте ки Титаник шамия? Хона кишти чиё? Оҳо. Анам даврое ки анам курто мехӯрдем, ман қариб давра дигар як тишаҷои ба ҳамин сурата қошуқ мондагине ки ҳама даст қайд задааст. Ширини анамо вай ҳамин чирки даст чӣ хел бомад. Медонем ки барои чӣ ба даст хӯрдан ба саломатиам вай мекунам. Фоида дорад. О, вақте ки дастро дар хӯрок мезанӣ, гармии хунукӣ дар яъне ки системаи асаб меравад. Асаб забон, зандон ҳама барои сӯхтан тайёр мешавад. Ё ки барои хунук хӯрдан. Ба даст ҳама вақт даст температураш баланда, гармиро нигоҳ мекунад, аввал организм, яъне ки организм қабул мекунад. Ва вай автоматик худро тайёр мекунад барои. Э, аспи ман аст. Не, аста, не ки асп чӣ багирифтеси? Асп маст. Агар филми вай аст, агар тамошо карда бошед, як ин мой слон. Митхун Чакраборти бозӣ мекунад, дуюм айдум аз шанома филш мегардад. Лекин ман як чи даҳам ки чӣ ман хандесам? Ман ҷавобша бугум та барои чӣ? Ту инҷа медонӣ барои чӣ хандеси? Меки динозаврако медонад ки хӯрад ки Бобо калими мехӯрд. Ҳозир нигоҳ кунед. Я бояд бихӯрам. Ино киянд, дар куҷо? Садри Наҷмиддинов бисёр як сарондаи маъруфи тоҷик, номбардори дар эстрадаи тоҷик, бисёр як бародари қадрдон, як инсони хоксор, бисёр як бародари чӣ хел мегӯям ки ба дилу ҷон, ба яке ба оилаи мо, ба филме тамоми ҳунармандо ва тамоми мардуми тоҷикро дӯст медорад. Иззат Ман бо ту Шарифӣ. мувофиқам. Хоби Сафарҷон, бародари азизм ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд. Ӯ аэропорта кор мекард. Зоир Сафарзод бародари ҳунарманд аст. Лекин анами шахси афшурдагӣ фикр мекунам Акбар бошад. Ганда серкор метавонам қабул. Сурат дар вақти сабти барномаи вай буд. Душанбе лайф вақти Равзанаи меҳр. Равзанаи меҳр буд. Ана ҳунармандӣ мара қӯл шинена. Ҳаҷи ака ба Ана инҷа ман ана ино. Не. Ана ман ҳамҷа тамошо омадагиам. Не. Ту тамошо омадӣ. О. Кия тамошо омадӣ? Даврона. Акандиона тамошо омадам. Хуб, иҷа Ин даврони Асадулло аст. Ба фикрам, а? Ман. Даврони Асадулло. Дар ин ҷо синфи Ман ҳам дар синфи ҳаштумӣ ё ҳафтумӣ бошад, то курси якумӣ ман ҳам хеле паст доштам. Ҳатто дар давраи дар донишгоҳ Дар курси як таҳсил мекардем, Беатриса Исматовна як муаллима буд ва теория музики дарс медод. Вақте якум бор даромадем, маро фикр кард, ки ман додари ягон ҳам донишҷӯ ҳастам. Маро аз синф берун карда мешуд. Ман гуфтам: «Муаллима, ман донишҷӯам». Баъд якум Шумо навозандаи ин кас ҳастед? Ин Ман кас аз- ки аст? Ин кас ки Ки аст? аст, шумо гӯед? Ба фикри шумо, ба фикри шумо. Монанда, монанда, монанда. Завучи мактаб бошад? Хеш нест. Ё завучи мактаба, ё ки барандаи Мактаб аст. маъмулӣ? Мактаб аст. Ана мактаб дар деҳаи он вақтаи Каврагӣ мегуфтанд, ҳозир Нурбахш шудааст. Аранам дар мактаб маҳфилат ҳеҷ ҷани худам аст, ҳамсинфам аст, ҳамсинфам Наргиз ном дошт, ҳамсинфам. Инам ҳамсинфам, инам ҳамсинфам. Ки ҳамсинф ами? Ҳамиам ҳамсинф? Ман давонча будам. Ҳамиё ҳамсинфи ҳамия? Академия, шумо ол бовар намекунӣ, академия, академия майда кард. Давоми туй. Давоми туй. Ана ин ноҳияи Восеъ аст, мактаб рафтам, чиз ино устодо ҳастанд. Мо ҳамин қадар ҳамсин будем, ҳайда зиёдам будем, ҳамин қадар духтар, ҳамин қадар бача. Ана иҷа бозӣ рафт, бозия иҷа чӣ намедонам, намедонам чӣ бозия, ки приз дорад. Дар онҷа ман ҳам роли ҳами вай бозӣ мекардам, хӯрок мехӯрондам, бисёр додам и чилка падо. Не, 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 пафна нест. Медони чӣ ба чӣ мекшида данша? И ҳам саскаи даданаш мондаги буровардеса. Иҷа чӣ бози? И кия и бача? Абгу и Абдусалом, дар инҷа Абдусалом. Аммо Абдусаломи ки ози нишон дем, гуфтем, ки аз даврои ҷавонӣ ҳамроҳш дӯсту рафиқи бародаре, на? Ҳамон шаҳри Норак аст. Баъд ҳамира бардошта, ман ба худ омадагӣ нест. Ман Чашмош қошош маълум. ҳаминҷа чанд қадар Мегуфтанд майдакум, бовар намекардем. Ма шумо мара нафаҳмидед. Даврон ти Абдусалом якдигариша калон кардагиан. Ин даврон ранги ҳамон филм, як филми вай аст ку, майдак. Невероятная жизнь Бенджамина Баттона. Ай ай калон майданишо майда. Не, як тайга ҳастам, хеле як вай зангия бриллианта медузад, ша кӯдак мекуна, мебиёд. Филми чӣ буд? Аҷои суга. Шалом. Шалом. Ман намедонам, ин кадом ансамбла ё навозандаан, ин кас ҳофиза. И апам аст, апай, апай Гуландомам аст. Ин фарзандои апаман, ин ҳамсояи апамда, дар хонаи апаме, дар он шаҳри Душанбе аст. Дар хонаи апай асбоби нав нав? Асбоби песел 730. Айта. Айман аст. Ва мана. Асбоб айта. Стойкаш аки? Айдако. Стойкаш апам. Апа стойка ҳамин ту мерим. Дар даврон дар ҳама ҳолат механда. Ман гуфтам, даврон устои шумо, мана бовар накардед. Ина иҷа куҷо? Иҷа. Дар вақти кор чӣ месохтед? Ман муаллими таълими меҳнатам кор кардам. Хоб, тамом. Саломат бошед. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Бо наздиктар шуд. Агар ягон каса кӯдак калон карда бошед, Абдусалом фармоед. Дӯстои азиз, барномаи мо идома дорад бо Даврони Асадулло, бо Ҳасани Чилла дар барномаи Шину бин. Шину бин. Шаб чун шаҳо мешавӣ, рӯзо фато мешавӣ, гоҳе ҷоби зиндагӣ, гоҳе сароб мешавӣ. Шабо шаҳо мешавӣ, рӯзо фато мешавӣ, гоҳе ҷоби зиндагӣ, гоҳе сароб мешавӣ. Ман ба дунболи ту равон, ту хироми доман кашон, чашмони масту нози худ менамои зимманиҳо. Ҷӯши шабо мешавӣ, дарё шароб мешавӣ, охир ба кори ошиқӣ ту. Бениқобӣ шавӣ, шаб чун шабҳо мешавӣ. Офарин. Офарин, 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 офарин. Як баранда дар як тӯй овози худро мехоҳад санҷад. Як. Ассалому алайкум, акои Ҳасани Чила, ман мухлиси доимии шумо ҳастам. Яке шикор бурае, ки ай пешат хирс мебурояд. 54 соат. Балҷон. Я ҳаёт. Ҳо, лапиши ларок. Дунё, дунё, дунёе, дунёи бевафост. Дилҳо, дилҳо, дилҳое, дилҳои пурҷафост. Дунё, дунё, дунёе, дунёи бевафост. Дилҳо, дилҳо, дилҳое, дилҳои пурҷафост. Шино бин.